тавсия метиҳем ки ба хона наравед хубаш, чунки рафтагиҳо пушаймон ҳастанд, дигар омада наметавонанд. ассалому алайкум дӯстони азиз, ин шабакаи Голос Мигранта мебошад ва ман Ҳабибулло Қурбонов бо шумо ҳастам. дӯстони азиз, қариб 1 моҳ зиёд буд ки видео накардем, чун намехоҳем ки бо ҳар хел гапҳои беҳуда сари шуморо вайрон кунем, вақти қимати шуморо бигирем. аз ҳамин сабаб кам-кам маълумотҳои хеле зарурӣ ки пайдо шуд, ҳатман ҳамин маълумотҳоро камтар сода карда пешкаши шумо мекунем. аз ҳамин хотир бо диққат бошед, наворо то ба охир тамошо кунед, ҳатман ба ёри дӯстони худ тавсия кунед, наворо яъне поделитса кунед дар группаҳо ва мо бошад дар ин видеоамон ба шумо якчанд хабарҳои хеле муҳимро пешкаш мекунем. пас аз як тавсияи кӯтоҳ мегузорем ба наворамон. дӯстони азиз, чӣ хеле ки шумо медонед, сарпарасти ҳамин шабакаи мо яъне Голос Мигранта ин ширкати давом мебошад ва тӯли 2 сол аст ки ман ҳамеша танҳо ҳамин ширкатро ба шумо тавсия медиҳам ки дар ин ҷо дороҳои гиёҳӣ аз қабили Epimedium Niapasta барои бақувват кардани мардонагӣ, барои ришу мӯи сар баровардан Minoxidil аст ки аз Израилу аз Амрико оварда мешавад ва барои фарбеҳшавию, барои харобшавию, барои дарди меъдаю, барои мӯҳ рехтану, барои тамоми намуди дардҳо дороҳои гиёҳӣ дар ин ширкат ҳаст. метавонед дар рақамҳое ки дар поён аст муроҷиат намоед. агар ки ҷавоб надонам успед намекунанд, яъне ки бисёр зангози бисёри бад ҳаст, дар WhatsApp нависед. хубтар дар WhatsApp нависед ва ба шумо ҳатман бо навбат ҷавоб медиҳам. доставкаашон ба тамоми шаҳрҳои Русия ҳаст, яъне ки тариқи почтаи Русия равон мекунанд ва ҳатто ба Москва ҳам. ҳатман муроҷиат кунед. хуб дӯстони азиз, дар ин видеоамон дар мавзӯи квота гап мезанем, дар мавзӯи права гап мезанем, права яъне ронандагӣ, ҳуҷҷати ронандагӣ гап мезанем, дар мавзӯи якчанд саволҳои дигар оиди полётҳо, оиди ҳуҷҷатҳо, депорт, ҳамин чизҳо. хело мавзӯъҳои хуб аст. мегузарем ба мавзӯи якумамон. ин сол соли 2021 барои мардуми муҳоҷир ки мехоҳанд гражданини Россия шаванд, яъне ки барои кулли муҳоҷирон дар Россия ҳамагӣ 39 000 квота пешниҳод карданд, ки нисбати соли гузашта ин 20 000 кам мебошад. соли 2020 60 000 буд ва 2 сол пештар бошад 90 000 буд. бубинед ки сол ба сол ҳамин чиз кам шуда рафта истодааст. 90 000 як бора 30 000-ашро гирифтанд, 2020 шуд 60 000 ва ин сол бошад 39 000, 20 000, 21 000 қариб кам карданд. дар Москав 2 000 квота доданд, дар Подмосковья, яъне ки Московский област 2500 квота, дар Санкт-Петербург 1200 квота ва дар якчанд областҳои дигар дар ҷо бихонам ба монанди Ростовская област, Белгородская област, Тульская област ва ҳамчунин Ставропольский край 1000 квотаӣ ва ҳамчунин дигар 800, 700 ва 500 квотагӣ ба дигар шаҳрҳое ки номашро нагирифтем. ба ҳар ҳол ман силкаашро ки ҳамаи шаҳрҳо чандтаи квота доранд, ҳамон силкаро дар описанияи видео мемонам, худи шумо даромада дар он ҷо нигоҳ мекунед. квота барои гирифтани РВП. хоб дӯстони азиз, албатта ки дигар роҳҳо ҳаст дар Россия барои гирифтани шаҳрвандӣ ба монанди тариқи никоҳу тариқи барномаҳои махсус ки аст, переселению, носитель русского языка асту чандин ва нафароне ки диплом доранд, дипломи Россия доранд, метавонанд ки онҳо тариқи дипломи худ бигиранд. хулоса якчанд роҳҳои дигараш низ ҳаст ва ин чизе ки ман гуфтам, ин танҳо тариқи квота аст. нафаре ки амин преимуществои ман гуфтам надорад, на диплом дорад, на оилааш рус ҳаст, ҳамагӣ як марди кори оддӣ аст, масалан ман монанди мо ба патент чанд сол шуд кор мекунад, шумо метавонед рафта ҳуҷҷат супорид. албатта ки агар шуморо қабул кунанд, ба шумо квотаро метиҳанд РВП ва давом додан мегиред то вид на жительство ё давомаш шаҳрвандии Русия. хуб дӯстони азиз, гапро дарози бад намекунем, мегузарем ба хабари нав оиди праваҳои ронандагӣ. қарори нав ба наздикӣ бояд ба имзо бирасад ки дар ин қарор чунин гуфта мешавад: нафароне ки вид на жительство мегиранд, РВП дахл надорад, вид на жительство мегиранд ё ин ки гражданини Русия мешаванд, шаҳрвандӣ мегиранд, агар праваҳои иностранни доштагӣ бошанд, ки мисол шумо агар тоҷик бошед, праваи тоҷикӣ доред, баъзеҳо узбек ҳастанд, аз Узбекистон праваи узбекӣ доранд, аминҳо
пас аз гирифтани вид на жителства аз ҳамон рӯз ҳисоб мешавад, баъд аз 6 моҳ права аннулирован мешавад. Аллакай шумо вид на жительствои Русияро доред, бояд баъди 6 моҳ праваи дар Русия гирифтагӣ доштагӣ бошед, яъне ки праваи российский доштагӣ бошед. Инам ба наздикати ба имзо мерасад. Хостам масалан ин бачаҳо бирасонам, чунки бисёри бачаҳои мо ҳастанд ки аллакай вид на жительство доранд, аллакай гражданство доранд. Ҳамин қарор ба наздикӣ бояд ки ба имзо бирасад. ҳамин ду мавзӯи асосӣ буд ки ба шумо гап задам ва якчанд саволҳои зиёд аст дар комментарияҳо дар Инстаграм. Бисёриҳо ҳатто занг мезананд, мепурсанд ки бародар, вақте ки мо аз Русия ба Тоҷикистон меравем тариқи чартерни рейсҳо, мегӯянд ки моро депорт мекунанд. Оё ҳамин гап рост аст? Дӯстони азиз, агар шумо то 15 март, то вақте ки карантин оғоз шуд, шумо агар бо патент мегаштед, регистратсияи шумо 100% буд, ин давомаш ки шумо беҳуҷҷат гаштед, ин айби шумо набуд. Ин карантин буд, ин як ҳодисаи форс-мажор мегӯянд ин ҳодисаро, яке ин случайро. ҳамин ҳама дар ҳамин ҳолат қарор доштанд. Аз ҳамин хотир ҳеҷ касро набояд ки депорт кунанд, чунки қарори Путин ҳам буд ки шумо ҳақ доред, яъне ки шумо метавонед ки беҳуҷҷат гардед. аз ҳамин хотир шумо бар қасддона кардагӣ нестед нарушенӣ, яъне ки ҳуқуқ вайронкунӣ мегӯянд, қонун вайронкунӣ мегӯянд. ҳамин корро шумо бар қасд кардагӣ нестед ва ягон каси шуморо депорт набояд кунанд. хоб, агар шумо пеш аз моҳи март, яъне ки аз моҳи январ, феврал ё ки аз солҳои гузашта инҷо будед, бе документ мегаштед, албатта ки шумо аллакай ҳамчун нарушител ҳастед ва вақте ки шумо Тоҷикистон меравед, дар аэропорт гузаштан данияҳои шуморо мезананд, пешина нарушениҳои шумо мебарояд ва шуморо мемонанд запрет на въезд. хоб, умедвор ҳастам ки фаҳмонда тавонистам. Саволи дигар оиди кайҳӯи шудани границаҳо ҳаст ки ҳеҷ кас намедонад. дӯстои азиз, ин ҳеҷ маълум нест. ва оиди рейсҳо аст ки расписанияи полётҳо, чартерни рейсҳо дар моҳи ноябр низ баромад, 100 чанд рейс баромад ҳаст. рафтан Тоҷикистон хеле осон шудагӣ аст. меравед посолство, шуморо номнавис мекунанд, ҳамагӣ 1 ё 2 рӯз пас шуморо занг мезананд, рафта билет гирифта ҳатман дар аэропорт барои надоштани коронавирус шумо бояд тест супоред ки 2750 рубл аст. нархи билет камтар қимат шуд. имрӯз чандум аст? имрӯз 13 аст. ягон числоҳои 6, 5 числоҳо билет 36700, 36800 буд. ҳоло бошад қиматтар шуд, 38, 39 то 40000 ам баъзан рӯзҳо мешавад. аз ҳамин хотир нархҳоро дониста бошед, ҳамон қадар маблағе ки лозим аст гиред, баъд сафари хона кунед. тавсия метиҳем ки ба хона наравед хубаш, чунки рафтагиҳо пушаймон ҳастанд, дигар омада наметавонанд. хоб, дӯстои азиз, гапро бисёри баъд намекунем. ба ҳамин қатъи навор ба охир расид. ҳамон ду хабари буд, аслан дар бораи квота ва дуюмаш дар бораи правоҳои ронандагӣ хостам ки пешкаши шумо кунам. хайр, то навораи оянда, худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон бошад. То боздид. дӯстои азиз, мо дар офис дар касои бачаҳоро ҷамъ кардастем. мана ё ҳамаш городоам, масалан Санкт Петербург, Екатеринбург, тамоми шаҳрҳои Россия, яъне зардоз коч пешондагим, ё ҳамашон ҳамхин номушон нависонда Тоҷикистон равон кардастем. салом бародарон, мо тӯли 3-4 рӯз ки аз Москва телефон заказ карда будем, ина омада расид, гирифтемша. ҳама телефонҳо хуб. раҳмат ба сайти alabun.com ки телефонҳоро дар муддати кӯтоҳ ба мо дастрас кард. ина ё закасои Душанбе, Хуҷанд, Кӯлоб, ҳамин ҷоҳо бепул равон мекунем. ина ёшам тамоми шаҳрҳои Россия бепул равон кардастем. хеле бибинед ҳама Samsung A10, Redmi 9A телефонҳое ки арзонанд. барои талабаҳо, барои донишҷӯё, падару модар, оилаҳошон бачаҳо равон кардастам. баъзе смартчаси дора падарка, бисёр ҳамаш қариб стекло, чухол падарка дора. марҳамат, дар сайти мо даромада заказ кунед. сайти alabun.com, ссилка дар описанияи видео мемонам. марҳамат карда дароем. хуб дӯстони азиз, дар охири видео дар бораи ин телефонҳои қимат як бош такрор шавад ҳам гуфта мегузарам. Redmi Note 9 Pro ин ҳаст 64 гигабайт аст, ҳаст 128 гигабайт, леки оперативни памятшон ҳар ҷояшам 6 гигабайт аст. 20 заряд дорад, батареяш 4500 мАч. ин телефон M21 ки аз ин телефонро хело фурӯхтем, батареяш бениҳоят бақувват аст, 6000 мАч аст.
ки то ҳол аз Samsung ягон телефон 6000 мАч батарея надорад. хуб телефони дигараш шуд A31 ки ин ҳам телефони беҳтарин аст. Батареяш 5020 мАч аст. Памят бошад 64 гигабайт. хулоса телефони хуб аст.